Салом алейкум дӯстони азиз. Ина чихеле ки бародарҷон савол додӣ ки мечтаи ма сиз гарм мекуна. ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. Ина хеле тестер нахарен. Агар ки мисол аки худаш 50 сомон места, 5 сомонда ин хеле индикатор харен барои определит кадантон. Яъне ки тена симоша мисол букшо, медон чихеле бисан. Як таша ба чиликат просто қаб. Ина. Я чами қапи? Я чени хеле месанҷи. Диди дар гирифт инҷа раҳмияти. Диди? Ина. Ҳамаҷда кор мекуна. Гирён ки нашид ку ҳами, яке монди гирён нашид, будон ки я линият сухтаги ай сиз гарм мекуна. Ҳами сета сим дора дадри ҳами, як ташкил месӯза сиз гарм мекуна. Ина ай главния ай сирх кадаги ай. Инош перемени то ка главния дай мезани. Ино мисол иш чапу рост фарқ надора, фақат ҳамеша путат накуне. Мақсад аки дарси имрӯзаи мо мисол ҳамин чида ки сабаби сиз гарм кунӣ айби инамин метавона шида. Ки мисол инами ки кор накард ба ҳами бисанҷен, дар кор нест тестерои қимат мехари, инами қатъи определит кунед. Раҳмат бародаро. Ина қатъи ҳам метавонем бисанҷем. Ина нигоҳ кунед. Ина нигоҳ кунед. Оҷи шумо шоткои баргалка доред? Ҳаст ака. Худо чӣ хеле ҳа? Ҳоз яка. Ина ҳамаш кор мекунад. Кор накунам як дама иста. Хуб, раҳмат.